ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон фирма, чизе ки барои фурӯхтан, барои эълон, барои реклама дошта бошен, марамат маълумота қатъи суратҳошро рӯй кунед. мо дар видеои оянда эълонда, фурӯшда, рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст Daewoo Nexi ки сайзтаринои беҳтарин ва мошинаи советский ВАЗ 2110 бо нархи арзон ки 5000 сомонӣ аст ки бениҳоят нархи арзон аст. ва Toyotaҳо, Opel Astra бо нархҳои арзон ва сечкаҳои объёмӣ, сечкаҳои простой ва дигар намуд мошинаи ВАЗ 2106 бо нархҳои арзон ва мошинаи беҳтарин. ҳамаашро барои шумо ҷудо карда пешкаш кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментарӣ нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кур ҳастанд. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. хоб, курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 169 сомонӣ. навор расал мекунем, марамат рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон ки Daewoo Nexi аст ки германский, соли барои 6 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотор 1.6 литр, коробка механика, сайзтани мошин мега нахадо дар ҳолати хуби техникия. мошин мега ҳуҷҷат дорад, не ки нагуфтиян чанд қа ҳуҷҷат дорад, не ки дорад. 4 та баллон мега 80%, нав хадавои кадагӣ, салонш тоза, магнитофон, хоб монитор, ҳама чи 100%. мошин мегад ягон камбудӣ надорад. дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ. кадоме ки наличи сумкати мегирад, боз камтар дига арзона мешавад. вариантҳои алиши ҳам аст. ягон моторолое ки бензиние кати ҳамон кати алиш мешавад, ки моторолое ки боркашои бензини кати ҳам кати алиш мекунем мега соҳибшон. тоқа ба анам хали моторол кати ва кадоме ки сумкати мегирад бо арзонтар мешавад. ин мошин дар шаҳри бухтар ина рафта аз пеш бинен. якум рақамошон аст кор мекунад, дар вай рақамо имо дорад ва дуюм рақамошон билайн аст ки инашам кор мекунад ва дар рақамошам WhatsApp пайваст дорад. балон нав сода аст, ҳуҷҷат дорад, хадавоямаш опшин 100%. Nexi, Daewoo Nexi сайзтани беҳтарин. хайна рақамошона занг занен, бештар маълумота гирен. ҳам алиши ба моторо ҳам арзона мешавад. бештар маълумотҳои пурра ва 100% аз рақамҳои поён буда. дӯстони азиз, шумо агар чунин рекламаҳои мошинҳо, хонаҳо, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, мо рекламада мегузорем, дар мо рӯй кунед, мо дар хизмати шумо. лайкҳоро фаромӯш накунед ва навора падисаш кунед. дуюм мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ҳаст Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка объёмни кадагӣ, яъне сечка простой, полни худ объёмни кадян. соли барои 1995 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.8 литр, коробка механика, сайзтани мошин мегад беҳтарин. мошин мега умуман мега такси гаштагӣ нест, тоқа барои корои худашон, яъне ки такси вообще мегад гаштагӣ нест. мошинча хеле ки мега дасти як одам дай. салон тоза, электропакет, 4 диска, хоб 4 балонои як нав аст қариб ки хоб коробкашам беҳтарин мегад, ягон камбудӣ надорад. раднои краскам хе серебристи. мошин мега простой объёмни кадагӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 40000 сомонӣ ки боз одамони харидор да маслиҳат ва арзон мешавад. мошинча мега тозакай омада аз пеш бин, ҳама ҷоша мегад полни худ объёмни кадагӣ мегад, ягон фарқиятша яъне намефаҳмем. хоб, рақамошон аст TCL кор мекунад, бештар маълумотҳои пурра аз соҳибашон марамат тамос гиред. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. сеюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106 аст ки мошинои советский, мошинои сайзтане ки бениҳоят тоза. соли барои 6 2003 солае ки тоқа бензини холия, газ надорад, моторш 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарин. мошин мега асадагии пӯшидагии сарапина умуман надорад, ягон расход мелечовкар надорад, салон тозак, балон пачка, 4 диска, опшин мошинча мега дӯстони азиз, яъне ки тозаак, чӣ хеле ки сайзтани вагони мега, нем хеле сайзтане ки тозака бе ягон таъриф. кадоме ки дӯстдори ҳам хеле мошин аст, мошин арзанда нархшда хай рафта аз пеш бинен, барое ки ягон мелечовка расход надорад, ҳамаш навай. айни ҳол дар шаҳри душанбе қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 23000 сомонӣ ки бо конкретна арзон мешавад. одамоне ки хеле наличи сумкати мегирад арзон мекунанд. рақамошон мегафурад, кадом то ки мехалед мошини берасход, инами рақамда занг занед. лайкҳоро гузоред ва навора падисаш кунед.
чора мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Чора мошини фурӯшӣ мошини мусофиркаш аст ки яъне Hyundai Starex. соли барои 2001 солае ки сӯзишвориш дизелай, мотор 2 литр, коробка механикай, мошин мега дар ҳолати хуби техникай. Мошини мусофиркаш Hyundai Starex светои сафед. Электропакет 4 диска, 4 таблонаи 80% салоншам тоза, скаменкосоз. Мошина фақат мегири линияда кор мекунӣ ё ки барои ягон боркашия, барои ягон корҳои техникия, мисол фарқ надорад мошинча 100%. хай камбудиша гуфтагӣ нест, кадомто ки мехарем бо маълумотча аз соҳибашон мегирем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ ва фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки боз арзона мешавад. ин ҳамин рақамошон мегафон аст, кадоми шумо ки мехаред маромад тамос гиред. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки бояд тайга аст. Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка соли барои 6 1997 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 2 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. Mercedes-Benz C-класс яъне ки сечка 97 солша. мошин мегӯяд ҳуҷҷатош то моҳи октябр ва танировкаш ҳам то моҳи октябр мегӯяд срок дорад. Электропакет 4 диска, 4 таблонаи 80% салон тоза. мошин мегӯяд хай кагнадай. Танировка ва ҳуҷҷаташ то моҳи октябр срок дорад. дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 48000 сомонӣ ки хай бо ака чанқа арзон мекардагиша гуфтагӣ нестай. ин мошина дӯстони азиз дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. одамоне ки мехаранд мега занг зананд, одамоне ки намехаранд илтимос беҳуда нороҳат накунанд мега, чунки одамони коргар буданд. рақамошон мегафон, кадоме ки мехарад маромад тамос гирад. дӯстони азиз, кадом намуди мошине ки ба шумо ки лозим бошад дар комментария нависед. агар ки мо ёфтем албатта видео када пешкаштон мекунем. шумо дастгиритонро фаромӯш накунед, дастгирӣ кунед, лайкотонро гузоред. агар имконият бошад ҳамин навори моро дар ҳама ҷо, яъне агар имконият бошад полисияш кунед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки Opel Astra F аст ки дар кузофи хечбек соли барои 6 1995 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотори 1.6 литри простой, коробка механикай. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин опшин мотор беҳтарин, хадовии кодагӣ, 4 балон мегӯяд пачка, ҳуҷҷатош 1 сола, газ бензин кор мекунад, салоншам тоза. не ки ҳамин якта камбудиш ки ҳамин капоти пешаш дар назарам ки алиш кардагӣ аст. дӯстони азиз, як доф хушрӯ нигоҳ кунед. якта капоти пеш алиш кардагӣ аст дар назарам, ҳамира мумкин як краска мекунем. хоб айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи 20500 сомонӣ. ин нархи ҳамун соҳибшон худашон мондагӣ аст. 20500 сомонӣ бо камтар арзон мешавад. не ки илтимос кардагӣ аст. соҳибшон ҳам хеле навистанд ки илтимос кунед ки одамони харидоре ки намехаранд занг назананд, одамоне ки мехаранд занг зананд. яъне ки одами коргар будиян, яъне беҳуда мега занг назананд. не ки ҳамин маълумота яъне гуфтагӣ ки ба шумо расонем. рақамошон мегафон аст ва мошин дар шаҳри Ваҳдат одамони харидор занг занед. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. ҳафтум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110 аст ки бениҳоят нархи арзон карда аст ки не ки камтар расход дорад. соли барои 6 2002 солае ки сӯзишвориш бензини холияй, мотори 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошин мегӯяд нахаду. мотор мегӯяд камтар мегӯяд расход дорад ва қатъи капотош. мотор расход дорад, камтар дига мегӯяд капотча як краска опшим мекунен. не ки нархи мошин мегӯяд беҳтарин арзон аст ки ҳамагӣ 5800 сомонӣ бо ҳамирам арзон мекунанд. хоб дӯстони азиз, мошин дар Душанбе аст. одамоне ки мехаранд мегӯяд налиши бо ягон сум арзон мекунад. опшин мошин хай намедонам як 2000 3000 сомона ё ки 1500 сомона опшин расход дорад. яъне расходча ҳисоб кунед ки чанд қадр мешавад, баъд дар ҳамин бародар занг занед. мошин 4 дискаҳои молодёжни, 4 балонаи 60%, моторш 1.16. вариантҳои алиши ҳам аст. ки вариантҳои алиши худтона пешкаш кунед, не ки ҳами хел соҳибшон наистанд. кадоме ки сумкате мегӯяд арзон мешавад. рақамошон дар видео аст, маромад тамос гиред. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки Opel Astra J аст ки светои навхелаи кабутай савзай ҳамин хелай. хоб соли барои 6 1999 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин. мошина мегӯяд вақтиша мегӯяд айвагон гирифта будем, мегӯяд тоза дасти як одамда гаштагиай. мошин айвагон гирифтем, як даст гаштагиай. салон тоза. хоб нарӯшка мегӯяд камтар мелечовка кор дорад, 4 дискаҳои рамашка,
4 балони 80%, салон тоза, обшив дига ҳам ҳаҷои мошин мегӯяд 100%. ҳамин каунтар нарӯшка мелич кор дорам мегӯяд соҳибшон тамом. Дига уснуш мегӯяд тоза ҳакай ягом расход надорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтари Қурғонтепа ва фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки боз арзона мешавад. дӯстони азиз, хай намедонам ки меличовка нарӯшка куҷоша гуфтагӣ ҳастай, барое ки нагуфтиам пурра маълумотша. хай мошин нархаш 35000 ҳастай ки арзонам бо мешавад, нархаш арзандай, барое ки ин солҳои 99 худаш дар вабше қиматаги ай нархҳои 45 боло ҳастанд. ҳамин хел солҳои 99аш. рақамошон ҳаста мегафон кор мекунад, кадом метавон ки наличи сумкати мегирен, занг зад дига маълумотша пурсем. агар боз такрор шавад шумо дам чунин мошинҳои фурӯшӣ, ягон мошинои боркаш, хона, замин, квартира, ягон магазин, аптека, ягон фирма, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад, дар сурат имо мадад аст ватсап имо роекне суратча мо реклама мегузорем. дар имзор ҳамин мошини фурӯшӣ буд. То видеои оянда.